дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. тоҷикистон низ QR-код ҷорӣ мекунад. талаби 10,000 сомонӣ барои озодӣ аз сарбозӣ, боздошти кормандони комиссарияти ҳарбӣ. дар деҳоти суғд гургҳои гурусна сагҳоро хӯрдаанд. омикрон ба аврупову ҷаҳон зарбаи нав мезанад. дар русия шартҳои бастани марзҳо бо кишварҳои дигар гуфтанд. вуруди бархе аз муҳоҷирон ба русия манъ мешавад. фармони нави вазорати корҳои дохилӣ. дар ҷумҳурии тоҷикистон ба афроде ки зидди коронавирус муайякӯбӣ шуданд QR-код медиҳанд. наврӯз ҷаъфаров, сардори раёсати амнияти беҳдоштии вазорати тандурустӣ, дар суҳбат бо Спутник Тоҷикистон гуфт, додани QR-кодҳо ба аҳолӣ дар наздиктарин фурсат амалӣ мегардад. ҳоло таҷҳизоти фаннии лозима пурра ворид шудааст ва корҳо барои фаъол кардани он идома дорад. ҳамин ки он ба кор омода гашт, додани QR-кодҳоро оғоз мекунем, гуфт Наврӯз Ҷаъфаров. ба иттилои манбаъ, QR-кодҳо мисли дигар кишварҳо дар асоси пешниҳоди шаҳодатномаҳои ваксинашудаҳо дода мешавад. ба иттилои манбаъ, дар асоси созишномаҳои марбута, QR-кодҳое ки дар Тоҷикистон дода мешаванд, дар дигар кишварҳо, аз ҷумла Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба кор мераванд. бинобар охирин оморҳои вазорати тандурустии Тоҷикистон, беш аз 58% шаҳрвандони ҷумҳурӣ зидди бемории коронавирус муайякӯбӣ шуданд. ба иттилои манбаъ, дар Тоҷикистон 3,386,686 нафар бар зидди COVID-19 ваксина гирифтанд. яъне ин беш аз 58% аҳолии калонсолон, яъне боло аз 18-солаи кишварро ташкил медиҳад. гуфта мешавад, вояи дуюмро то кунун наздик 3 миллион нафар шаҳрвандони кишвар, яъне 47,3% аҳолии калонсолон дарёфт карданд. дар Тоҷикистон тибқи қарори ситоди ҷумҳуриявии пурзёр намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ ҷиҳати пешгирии панҷшавии сирояти коронавирус, ки аз 3 июли соли ҷорӣ нашр шуд, эмгузаронии зидди COVID-19 барои шаҳрвандони аз 18 сола боло ҳатмӣ мебошад. оҷонсияи зидди фасод дар пайи муроҷиати шаҳрванд А, корманди комиссарияти ҳарбии вилояти суғд хонум АМН-ро боздошт кардааст. ба иттилои манбаъ, боздоштшуда дар омода карда додани билети ҳарбӣ, корношоямӣ ва талаби пул муттаҳам мешавад. гуфта мешавад, ӯ барои ин кор аз шаҳрванд А 10,000 сомонӣ талаб карда, аз ин маблағ 4,000 сомониашро гирифта, боқӣ монда 6,000 сомонии дигарро талаб кардааст. дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативӣ тафтишотӣ аз тарафи кормандони агентӣ, ин корманди комиссарият баъд аз шаҳрванд А гирифтани 6,000 сомонии пора, боздошт ва маблағи мазкур ҳамчун далели шайъӣ дарёфт шудааст, афзудааст дафтари матбуотии оҷонсӣ. оҷонсияи зидди фасод мегӯяд, дар ин асос нисбат ба АМН ва ГЗИ бо моддаи 247 қисми 2 бандҳои Б в Г кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ боз шуда, тафтиши пешакии он идома дорад. дар сурати тасдиқи ин иттиҳом ба боздоштшудаҳо ҷарима ба андозаи аз 21 то 54,000 сомонӣ ё аз 2 то 5 соли зиндон таҳдид мекунад. абдумаҷид розиқов, як сокини деҳаи басмандаи ноҳиди Ваштич гуфт, дар пайи барфрезии рӯзҳои охир ҳамлаи гургҳо ба молу ҳайвоноти хонагии сокинон бештар шудааст. гургҳои гурусна аз кӯҳҳо ба деҳа фаромада ба сагҳо дарафтоданд. дирӯз дар як маърака мардум кушта шудани сагҳои хонагии сокинон аз ашку чанголи гургҳоро номбар намуданд. гургҳо шабонгоҳ сагҳоро хӯрда ба теппаҳо фирор карданд, гуфт Розиқов. дар ҳамин ҳол сокинони деҳоти Шаҳристон ва Истаравшан низ дар суҳбат ба Спутник Тоҷикистон дар бораи ҳамлаи гургҳо бо рамаи гӯсфандон ва дигар ҳайвоноти хонагӣ таъкид намуданд. солҳои пеш ҳам дар вақти сард шудани ҳарорат, алалхусус дар мавсими чилла, гургҳо аз кӯҳҳо ба водиҳо ба шикор мефаромаданд. вале ҳоло ҳанӯз чиллаи зимистон фаро нарасида, хашми гургҳо зиёд шудааст. гургҳо гурусна монданд, гуфт Умар Почоев, сокини ноҳияи Шаҳристон. Шавкат Мамаҷонов, раиси ҷамъияти шикорчиён ва моҳидорони суғд, дар суҳбат ба Спутник Тоҷикистон гуфт, рӯзҳои охир дар бораи ҳамлаи гургҳо ба онҳо маълумоти бештар мерасад. ӯ таъкид кард, ки барои қир намудани гургҳо ба шикорчиҳо дастур дода шудааст.
штамми омикрон дар 89 кишвари ҷаҳон муайян шудааст, хабар медиҳад Созмони ҷаҳонии тандурустӣ. Дар як рӯзи охир ин нав вирус дар Украина, Миср ва як қатор кишварҳои дигар пайдо шуд. Хушбахтона дар Тоҷикистон то ҳол штамми нави коронавирус сабт нашудааст. Дар ҳамин ҳол аз сабаби суръати баланди паҳншавӣ ва такмил набудани маълумот дар бораи штамми омикрон дар як қатор кишварҳо маҳдудиятҳои нав ҷорӣ мешаванд. Дар пойтахти Британияи Кабир вазъияти фавқулодда эълон шуд. Ба гуфтаи шаҳрдори Лондон, дар ин кишвар афзоиши ҳодисаҳои нави суръатёбӣ ва бистарӣ шудани афроди мубтало ба коронавирус мушоҳида мешавад. Австрия аз 20 декабр ба далели паҳн шудани штамми омикрон вуруд танҳо барои онҳоеро иҷозат дод, ки ваксина гирифтанд ё ин бемориро паси сар карданд ва ҳамзамон ташхиси онҳо натиҷаи манфӣ доштааст. Нидерландия аз 19 декабр то 14 январ бо сабаби паҳн шудани штамми нави COVID-19 локдаун ҷорӣ мекунад. Дар Дания низ ҳукумат тасмим гирифтааст, ки маҳдудиятҳои нав ҷорӣ кунад. Дар Олмон ва Португалия ҳоло маҳдудиятҳо ҷорӣ нашуданд, аммо аллакай эълон карданд, ки мавҷи нави коронавирус ҷаҳонро фаро хоҳад гирифт. роҳбари Роспотребнадзор Анна Попова гуфт, ситоди мубориза бо коронавирус метавонад якбора бо чанд сабаб дар бораи бастани марзҳо тасмим бигирад. Дар ин ҳолат сабаби асосӣ эҳтимоли афзоиши хатари эпидемиологӣ мебошад. Попова дар ин бора дар эфири шабакаи Россия-1 хабар дод. ӯ аз вазъи соли 2020 ёдовар шуд, ки сафар ба дигар кишварҳо бинобар хатарҳои мавҷуда ба саломатии инсонро маҳдуд карда буд. Ба гуфтаи ӯ вазъ то ҳол муташанниж аст ва коҳиши маҳдудиятҳо метавонад боиси афзоиши ин беморӣ гардад. Қаблан раиси Роспотребнадзор гуфта буд, ки ниҳодҳои марбута бар асоси иттилои хадамоти марзбонӣ дар ин хусус тадбир меандешанд. онҳо инчунин аломатҳои дар шиносномаҳо бударо дар бораи кишварҳое, ки хатари баланд доранд, бо диққат тафтиш мекунанд. Илова бар ин, сардори ин ниҳод шаҳрвандони Русияро ҳушдор додааст, ки дар зимни сафар ба хориҷ аз ин кишвар дар рӯзҳои соли нав аз эҳтиёт кор бигиранд. муҳлати будубоши муваққатии муҳоҷирон дар қаламрави Русия дар сурати саркашӣ аз муоинаи ҳатмӣ тибқи фармони сомонаи расмии Вазорати корҳои дохилии Русия метавонад кам карда шавад. Рӯйхати расмиёти ҳатмӣ ба қайдгирии давлатии изи ангушт, аксбардорӣ ва муоинаи тиббиро дар бар мегирад. муҳлати будубоши муваққати шаҳрванди хориҷӣ дар Федератсияи Русия ба далели саркашӣ аз сабти ҳатмии давлатии изи ангушт, аксбардорӣ, муоинаи тиббӣ барои муайян намудани мӯътадони маводи мухаддир кӯтоҳ карда мешавад, омадааст дар хабари вазорат. инчунин дар сурати ошкор шудани бемориҳои сироятӣ барои гирду атроф хатарнок, аз ҷумла вируси норазои маснуияти одам, муҳлати будубош кӯтоҳ карда мешавад. зикр гардид, ки дар сурати мавҷуд будани яке аз ин далелҳо қарори кам кардани муҳлати будубош на дертар аз 3 рӯзи корӣ қабул карда мешавад. маълумоти зарурӣ ба шаҳрвандони хориҷӣ бобати ташриф овардан ба шӯъбаи муҳоҷират дар давоми 24 соат пас аз қабули қарор расонида мешавад. аз натиҷаи қарор муҳоҷирро тариқи телефон ва ё суроғаи электронӣ хабардор мекунанд. шунавандагони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. танитиату хонобод бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.